ассалому алайкум биандагони гиромӣ. Барномаи навбатии футболи Осиёро манзури шумо мегардонем. То оғози бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё ҳамагӣ се рӯзи дигар боқӣ монд. Дастаи мунтахаби мамлакат ба қароргоҳи худ ба шаҳри Даваи Қатар, ки пойтахти он мебошад, ташриф овард. Баъди ғалаба бар Гонконг бо натиҷаи 2-1 футболбозони мо бо табъи баланд ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё омаданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Давҳа ҳайати мунтахаби Тоҷикистонро намояндагони кумитаи тадорукоти ҷоми Осиё 2023 самимона истиқбол гирифта ба ҳар як аъзои даста тӯҳфаи хотиравӣ тақдим карданд. Сипас бо раҳнамоии гурӯҳи полис дастаи мо ба меҳмонхонаи Баниян Стрит Доҳа рафт, ки дар давраи мусобиқот онҷо хоҳад монд. Барои футболбозони тоҷик Федератсияи футболи мамлакат тамоми шароитҳоро ба вуҷуд овард, ки дар ин воқеиҳо ба натиҷаи қаноатбахш ноил шаванд. Аз ин рӯ футболбозони тоҷик дар давлати Амороти Муттаҳидаи Араб аз 16 декабри соли гузашта то 7 январи соли 2024 машқҳои пайвастаи худро барпо намуданд ва аввалан дар шаҳри Дубай ва баъдан дар шаҳри Абу-Даби бо ҳузури ҳама бозигарони интихобшуда тайёриро сомон доданд. Петр Шегерт дар доираи ин омодагиҳо як бозии санҷишии худро бо дастаи мунтахаби Гонконг анҷом дода бо натиҷаи 2-1 ғалаба кард. Дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё дар Давҳа мунтахаби Тоҷикистон дар гурӯҳи А бо дастаҳои Чин 13 январ, Қатар 17 январ ва Лубнон 22 январ рақобат мекунад. Пас аз анҷоми ҷамъомади таълимию тамринӣ дар Амороти Муттаҳидаи Араб, Петр Шегерт натиҷаҳоро чунин гуфт. First of all, salam alaikum, Таджикистан. По матчу хочу сказать, что это была хорошая победа, и в то же время это была заслуженная победа. Для нас это был также важен этот матч с точки зрения понять, в каком состоянии сейчас команда и игроки в целом, и насколько они близки. И по поводу хотелось бы сказать Далера Баротова. Он очень хорошо себя проявил в матчах против Сингапура и Малайзии. Но вчера мы дали возможность Мухридину Хасанову, который тоже здесь себя очень хорошо показывает и демонстрирует. Понятное дело, что Рустам Ятимов точный номер один, но иногда нам нужно задействовать этих голкиперов тоже. И хочется сказать, что конкуренция между собой Далер и Мухридин пока что кто-то выходит чуть вперед. И остальные игроки стартовые, 11 в этом матче, были те же, что мы задействовали в играх с Иорданией. Понятное дело, что это на сегодняшний день самый сильный состав, который есть. За исключением, опять же, Мухридин ставил ворота вместо Рустама Ятимова. И я собираюсь продолжить с этим составом выступать. И со своей стороны хочу сказать, что мы готовы к этому турниру, готовы к тому, чтобы поехать на чемпионат Азии. Спасибо большое, Таджикистан. Таджикистан! Бапеш! Таджикистан! Бапеш! Таджикистан! Бапеш! оё дард ба наздикони шумо нороҳатӣ эҷод мекунад? фавран ғамхори хеш малҳами Perdifen активро истифода баред. формулаи малҳами пуртаъсир зуд ба бофтаҳо ворид шуда дардро сабук месозад. азизони шумо бо ин малҳам дубора аз зиндагӣ лаззат мебаранд. ғамхори шумо ин малҳами Perdifen актив. дӯстони гиромӣ, барномааморо идома медиҳем. дар тамоми расонаҳои Осиё дар бораи бозиҳои ҷоми Осиё 2023 ҳарф мезананд ва аз пешомади натиҷаҳо сухан мегӯянд. имрӯз ба барномаамон Бобо Холмуродзода, шораи телевизиони варзишро даъват кардем ва ҳоло ба он кас суҳбате меороем. хушомадед бобо ба барномаи футболи Осиё. ман фикр мекунам ки имрӯз ҳама дар бораи ҷоми Осиё 2023 ҳарф мезанад. дастаи мунтахаби Тоҷикистон бори аввал иштирок мекунад. шумо масъули 90 дақиқа ҳастед, ҳама футболбозонро хуб медонед. хуб аз ин бозиҳо аз дастаи мунтахаби Тоҷикистон чиро интизор ҳастед?
албатта мо хуб медонем ки тими миллии тоҷикистон нахустин бор аст ки дар ҷоми осиё иштирок мекунад. чанд кӯшишҳое ки қаблан футболбозони тоҷик ва умуман мураббиёни тоҷик доштанд барабас рафт, вале ин дафъа ман фикр мекунам бо он тарҳи наве ки конфедератсияи футболи осиё анҷом дод, яъне шумораи дастаҳоро зиёдтар кард, имкон шуд ки тими мо ҳам дар марҳилаи ниҳоӣ рақобатҳои худро оғоз кунад. ҳарчанд гурӯҳ бисёр мушкил аст, вале ин баҳона шуда наметавонад, чунки омодагии тими миллӣ ҳам давоми чанд рӯз мешавад ки дар арабистони саудӣ ва ҳамчунин аморати муттаҳидаи араб ҷараён гирифт ва мураббиён ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам аз ҷиҳати тактикӣ футболбозонро омода ҳам карданд. мо медонем ки назар ба дигар гурӯҳҳо, гурӯҳи мо хеле мушкилгузар ҳам ҳаст. хоҳ чин, хоҳ лубнон, хоҳ чемпиони амалкунандаи осиё, қатар яке аз дастаҳое ҳастанд ки имкони баромадан ба даври дигарро доранд. барои ҳамин мо умед дорем ки футболбозони тоҷик дар ин бозиҳо натиҷаи хуб ба даст меоваранд, чунки таҷрибаи бозӣ бо чинро доранд. чанд сол пештар агар хотиратон бошад, вақте усмон тошев сармураббии тими миллӣ буд, тими мо бо чин як бозӣ бисёр хуб анҷом дода тавонист. яъне имкони муваффақияти тими миллии мо метавонад аз бозии нахуст сарчашма гирад ки бо чин 13 январ баргузор мешавад. ман мутмаин ҳастам, чунки потенсиали ҳамон истеъдоди бозингарони мо ҳам хеле хуб аст, зеро аксари бозингароне ки дар ҳайати асосии тими миллӣ бозӣ мекунанд, онҳо дар дастаҳои хориҷи кишвар ҳунарнамоӣ мекунанд, яъне маҳораташон хеле хуб ва мо дар бозиҳои қаблӣ махсусан дар худи гӯем ки малайзия дида будем ки чӣ гуна дар як мусобиқаи тиҷоратӣ тими мо тавонист муваффақ шавад ва ҳатто бо ҳайати ҷавонон ҳам дар муқобили Сингапур ҳам ғалаба ба даст овард. бозӣ бо Урдун ҳам бисёр хуб буд ва имкони пирӯзӣ ба даст оварданро доштем. хуб дар муқобили Покистон ҳам бубинед ки чӣ гуна қариб ки дар хати ҳамлаи мо мушкилиҳо яъне ба назар нарасиданд. ба назари шумо нарасид ки дар ду бозии охирӣ ки ҳоло шумо гуфтед бо ҳам Урдун ва ҳам бо Покистон, тарҳи бозӣ, як шакли бозӣ, усули бозӣ дастаи Мунтахаби Тоҷикистон тамоман дигар шуд. бубинед ки дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ман фикр мекунам мураббӣ танҳо барои натиҷа бозӣ кард, чунки нияти тими миллӣ ҳам роҳ ёфтан ба марҳилаи севими бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон аст. аммо дар ҷоми осиё ман фикр мекунам Петр Шегерт ва ёрдамчиёни ӯ ҳатман аз тарҳи нав кор мегиранд, чунки инҷо ҳар як бозӣ метавонад ҳалкунанда бошад, махсусан бозии нахуст, ва фикр мекунам бо ҳамон тарҳе ки қаблан дастаҳои мо бозӣ мекарданд, махсусан тими миллӣ дар ҳамин ҷоми осиё ҳам кор гирифта. дастаҳое ки мо бо онҳо рақобат мекунем, онҳо масалан тимҳои Покистон ё Малайзия ё Сингапур нестанд, онҳо ҳатман як тими пурқувват ҳастанд ва дар ҳайати худ беҳтарин бозингаронро доранд. шумо дуруст гуфтед бозии аввали мо бо Чин аст ва мо ин бозиро дар ҳақиқат бисёр интизор ҳастем натиҷаи хубро. бубинед ки дар бозиҳои таҷрибавӣ Гонконг бо Чин бозӣ кард, 2-1 мағлуб шуд, мо тавонистем Гонконгро 2-1 шикаст диҳем. шумо аз ҳамин бозии Чин ва Тоҷикистон кадом натиҷаро инҷо пешгӯӣ карда метавонед ё ки мехоҳед ки бошад? аслан ман бе ягон шаку шубҳа нобаст аз он ки мо ҳатман тими мунтахаби худро дастгирӣ мекунем, агар воқеабинона гап занем, ман натиҷаи минималии пирӯзии тими миллии худамонро интизор ҳастам, чунки ин бозие ҳаст ки ҳатто метавонад тақдири роҳатро ба марҳилаи плей-оффи мусобиқа ҳаллу фасл ҳам кунад. бисёриҳо бар он назар ҳастанд ки ҳатто коршиносони футбол ки дар ҳамин гурӯҳ аз ҳама дастае ки мо имкони пирӯзӣ ба даст оварданро дорем ё натиҷаи хуб, ин Чин аст. намедонам аз кадом ҷиҳат, шояд аз он ҷиҳате ки Чин вақтҳои охир дар мусобиқае ки бозӣ мекунад чандон натиҷаи хуб нишон намедиҳад ва он бозингароне ки қаблан дар клубҳои хориҷ бозӣ мекарданд, ҳоло дар худи чемпионати Чин ҳунарнамоӣ мекунанд, шояд ин омили асосӣ бошад, вале ман мунтазир ҳастам ки мо ҳатман дар ин рақобат қарор мекунем. бозии дуюми мо бо мизбони бозиҳои ҷоми осиё бо Қатар аст. шумо чун аз таърих гуфтед, мо Қатарро ҳам бо ҳисоби 2-1 як маротиба мағлуб кардем. инҷо албатта бартарӣ бар ҷониби Қатар хоҳад буд. барои мо мусовӣ дар кор аст? албатта мусовӣ дар кор аст, вале бозӣ бисёр мушкил мешавад, чунки бубинед ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Қатар якчанд бозингароне ки аслан онҳо решаҳои бразилӣ доранд ва шаҳрвандии Қатарро доранд, дар ҳайати ин тим бозӣ мекунанд, дар клубҳои давлати Қатар ҳам ҳунарнамоӣ мекунанд. барои ҳамин Қатар ҳоло дар баробари хуб ба назари ман Ҷопон, Кореяи ҷанубӣ, Австралия, Арабистони Саудӣ, Эрон муддаии асосӣ аст.
дар ҳамин мусобиқа. Барои ҳамин ҳам ман фикр мекунам бозӣ бисёр мушкил мешавад. Ҳарчанд мо умед дорем ки ҳатто натиҷаи мусови моро қонеъ карда метавонад, аммо хеле ва хеле мушкил мешавад. Шумо бинед, гуфтед ки як маротиба мо мағлуб кардем. Албатта ин соли 2013 буд. Он вақт 12 тими моро Никола Кавазович роҳбарӣ мекард. Он қатар аз ин қатар куллан фарқ дорад. Барои ҳамин ҳам ман фикр мекунам инҳо охир чемпионҳои осиё ҳастанд, иштирокчии ҷоми ҷоҳонӣ соли гузашта ҳастанд. Агар хотиратон бошад, чӣ гуна бозии хуб ҳам нишон дода тавонистанд. Акнун мегузарем ба дастаи охире ки дар гурӯҳи мо ҳаст, ин Лубнон аст. Яъне бо Лубнон бозӣ анҷом додаем, барои мо пешгӯӣ нашаванда аст, аммо Лубнонро бурида мумкин. Бале, як ҷиҳати бисёр фавқулодаи тими Лубнон он аст ки аксари бозингарони он қомати баландтар доранд. Ҳоло аз рӯи ҳамон омуре ки дар миёни дастаҳои Осиё ҳаст, аз ҳама дастае ки дар баробари дигар тимҳо қомати баландтар доранд, ин тими Лубнон аст. Ин метавонад ба дастаи Лубнон бартарӣ диҳад, аммо дар стандартҳо, бале, дар стандартҳо, вазъиятҳои стандартӣ, зарбаи кунҷӣ, зарбаи ҷаримавӣ ва чизҳои дигар. Аммо бубинед ки агар натиҷаҳои охири дастаи Лубнон ҳам мутаваҷҷеҳ шавем, он қадар натиҷаҳои гӯем ки фавқулода ё ҳангомавӣ надоранд. Ба ҳар сурат мо метавонем муқобили Лубнон як натиҷаи хуб ба даст оварем. Чанд сол пештар, агар хотиратон бошад, тими ҷавонони мо бо Лубнон бозӣ карда буд ва аз ҳамон ҳайат қариб нисфаш ҳоло дар ҳайати дастаи мунтахаби Лубнон ҳастанд. Яъне бозингарони мо аз ҳамон бозие ки қаблан анҷом дода буданд бархурдор ҳам ҳастанд. Ва ногуфта намонад ки тими Тоҷикистон яке аз ҷавонтарин дастаҳо дар ҷоми Осиё аст. Яке аз ҷавонтаринҳо. Барои ҳамин мо қариб бозингароне ки синни солашон аз 30 боло бошад, қариб ки надорем ва фикр мекунам ин бисёр хуб аст барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва интизор мешавем, мухлисӣ мекунем ба тими миллии Тоҷикистон. бовар дорем ки аз гурӯҳ ба марҳилаи плей-офф рох хоҳад мерафт. Ташаккур. Боз як суоли дигар дорам. аз ин 6 гурӯҳе ки ҳаст, ҳамагӣ 4 даста аз зинаи сеюм ва ба бозиҳои минбаъда меравад. аз гурӯҳи А ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ё ки А ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозӣ мекунад, 3 даста ба бозиҳои дигар меравад ва инҳо кадомҳоянд? ман фикр мекунам Қатар дар ин гурӯҳ муваффақ мешавад. Яъне зинаи аввал мо ба назари ман бо зинаи дуюм ба марҳилаи дигар меравем ва шояд дар ҳамин гурӯҳ Чин яке аз роҳхатҳоро ба даст оварад бо ишғоли зинаи сеюм, аммо инро вақт нишон медиҳад, пешгӯӣ кардан хеле душвор аст. Вале ман мутмаинам ки тими миллии Тоҷикистон бо ишғоли зинаи дуюм ба марҳилаи дигар меравад. Чунки бубинед ки агар дастае ки бо ишғоли зинаи сеюм ба марҳилаи плей-офф равад, ҳатман бо дастаҳои аввал пурқувваттар рӯбарӯ мешавад. Барои ҳамин талоши футболбозони мо он хоҳад буд ки онҳо бояд ҳадди ақал натиҷаи дуюм, яъне роҳхати дуюмро ба марҳилаи плей-оффи мусобиқа ба даст оранд. Ташаккур ки ба барномаи мо омадед. мо дар бораи дигар дастаҳо ҳам дар давоми ин мусобиқае ки ҳаст бо шумо дар тамос мешавем. хоҳ гурӯҳи эҷодии мо ки ба Қатар меравад ва аз он ҷо бо шумо дар тамос мешавем ва хоҳем гуфт ки кадом даста беҳтарин аст. Саломат бошед.